вай бадбахтиҳои шаҳрвандӣ сар наҷдоду ҷанго тоҷикистони дигар хизмат мекунам. Ман хондам аввал шуда ки мардум ба худ биёедтон ин тоҷикистони хизмат бояд накунем. ва дидитон пешгӯии устод Камол Насрулло ҳамун суруд кади ман ба дар кохи борбад шаби эҷоди кардаму биромадем. ва рости гап дар Америкаям як барномае гузарондам. барномаи дуюмам ба ин нохушие ки дар Москав рух дод, барои ин шуда ман барнома лав кардам. ва ин бачаке ки аз дунё рафт боз як бор дигар миллати мо ба ҳам пайваст кард, ҷамъ кард ва мо аз як гирибон бо як бор дигар сар баровардана чунон ки пешвои муаззами миллат дар паёмашон гуфтанд. ман ашк рехтам ба худо. гуфтанд ки бетон зиндагӣ кунем. дар ҳақиқат мо бояд зиндагӣ кунем. охир наход кунем фақат дар бораи мурдан гап занем. вале аз шоирои ҷавон дар бораи мурдан шеър мезанем. рӯз як чиро камтар ба гуфти русо разгон додам. гуфтам чора гуфти мурда гуфта кайф кар гартор зиндагӣ кун, хусанди кун, тоҷикистон обод кун, ободӣ шавем, шеър кунем. бор дигар устоди азиз муборак бошад, умратон дароз бошад. меҳмонони азиз хуш омадед. ёди устод лоиқа ҳозир гуфтанд, абай горусо, устод низом хосим гуфтанд, устод лоиқ устоди аком ҳастанд, устоди ман ҳастанд. ва устодои дигари бузурги адабиёти мо, устод турсунзодаи бузург, устод қаноат, устод бозор собир, устод ашур сафар, қутби киром, бисёр бузургвор ба монанди имрӯз устод Камол Насрулло, устод Аскар Ҳаким, устод Давлат Сафар мебинаму лаззат мебарам. яъне ки шумо устод Зиё Абдулло ҳамаи ҳамаи бузургвор инҷо ҳастанд. хуш омадед бор дигар. کوههای توست ایمانم، سنگهای توست وجدانم، چشمه‌های توست چشمانم، تاجیکستانم، تاجیکستان. دانه ریگی زرفشانم، ریزه سنگی بدخشانم، پاره طلای خطلانم، با تو ماری دل و جانم.